салом алайкум бародарон, хушомадед ба канали ман пулкоркунӣ аз интернет. Бародарҷонон, имрӯз шумо дар бораи сайти investx.ss ки сайт нав баромадагия инвеститсиония видео карданӣ будам. Бародарон, чӣ мебинед? Ин сайт инвеститсиония ай минимали да папанитиш 100 рубл папан мекунед дар як рӯз дар 60 соат 40%, яъне 100 рубл то 140 рубл мешавад, дар 60 соат мегирӣ. Бародарҷонон, ина чӣ хел мебинед? Инҷа калкулятор дора, хеле ҳисоб мекунед. Ина агар 19000 рубл папан мекунед дар як рӯз 10000 рубл фоидаи то зад мешавад, 27000 рубл кор мекунед. Бародарҷон, инам хеле сайта бародарон. инам чӣ хел мебинед? Сайт якум рӯзи кориша уже 14 миллион 754712 рубл папан кардагиян, 1 миллион 752892 рубл уже вивод кардагиян, 3348 одам уже иҷада регистрация кардагия. Бародарҷонон, ина мебинед чӣ хеле ина вивод кесиян одамо. ина 1000 рубл 10000 рубл 112 400 250 10200 15000 4000 35000 одамо вивод кесиян. ина бародарҷон, ина хеле сайта дар сайт чӣ хел регистрация мекунед. ина ҳоли ман регистрация шумода мефаҳмед. инҷа регистрация медоред. шумо вақте нав омадед инҷа мега логин мезанед. агон логин хто мемонед. ина ман например ин логин мемонам, не ки бо беғарзи ном бо ягон ҳарфи англисиам мемонӣ. ина ягон ҳарфи нум рақам мемонӣ, ягон рақам, ина ягон рақам. ина ман рақам мондам. инҷа эмайл мега, эмайлтона медиҳед. ина ягон эмайл например, ина ман ина эмайл мезанам. ман сайт регистрация кардагиам, просто шумода ида шумо мебисед. я парол мега, паролтон бояд 8 рақам бошад. ина ман 8 рақам мезанам. бо ягон ҳарф дошта бошад. ина ҳарф мезанем, я ҳарфи майда, ҳарфи калон. ҳамон парола бо дар поён повторно мезанем. регистрация намеҷа ки худаш автоматик регистрация мешавад. ман сайт регистрация кардагиам. касе ки я бор регистрация мекунем, ба ке ки даромадӣ ина хеле воитӣ мекунӣ. бародарҷонон, ина ман сайт даромадагиам, ҳоли воитӣ мекунам. яъне работа меҷиқем, мем галочка гирифт, воитӣ меҷиқем. ина дидем ман нав яда регистрация кардагиам, ҳоли ман кора сар накардам. чӣ мебинем бародарҷонон? ина сайт агар ина депозитош чанд намуд депозит мешавад. бародарҷонон, ина нигоҳ кунем. ина якум намудаш ай 100 рубл сар мешавад, дар 60 соат 140% зиёд мешавад, 140 рубл мешавад. агар 500 рубл неҷа хоб кардем 144% мешавад. 500 рубл я 60 рубл кам 1000 рубл мешавад дар 60 соат. ина иш 1000 рубл хоб кардем 1500 рубл 60 соат пас мегиред. дигариш 10000 рубл хоб кардем дар 55 соат 160% мегиред, яъне 1600 рубл мегиред дар як рӯз. дар сеюмаш 4500 рубл хоб кардем 185%, яъне 10000 рубл хоб кардем як рӯз пас 45 соат пас 23000 рубл мегиред. айста бародарон, ина нигоҳ кунем то 3000 рублаш аста 580% зиёд мешавад. ҳама зиёд намеяд. бародарон, ана ки бародарҷонон, чӣ хел сайта папалӣ мекунем. тарзи папалӣ мекунем ҳоли нишонтон мекунем. ина пополнит меҷиқем. бародарон, план мега, ина кадом намуд шуда. агар ина 500 рубл, агар ина 1000 рубл и норма 1000 рубл то папалӣ мекунем. ина пайр фурата, ина нигоҳ кунем чӣ хеле папалӣ мешавад. виза кард, мастер кард, мир, SPP, Юмани, биткоин, пайр. ина касе додум на, ина ба пайр чӣ мекунем? ина 1000 рубл мезанем. бародарон, 1000 рубл зади, ина далера меҷиқем. бародарон, ина дидем чӣ хел дидестем номрои пайра мета. ин номрои пайра копироват мекунем. бародарҷон, ин номра ина хел копироват мекунем. рост дари пайр медроӣ, дари пайр даромадӣ. бародарҷон, ҳоли ман шумода ишон мекунем. например шуда ман папалӣ мекунам. например шуда ишон мекунам. дарнеши бо моида вали папалӣ мекунем. ина даромаде ина хеле инҷа перевестира меҷиқем. бародарон, ина пайр ақша интихоб мекунем. инҷа доллар гирифтагием. ин доллара
рубл қай бояд перевести кунем. Нам номерора инҷода мемонем. Номерора мондем. Инҷа 1000 рубл мезанем. 1000 рубли ровно бародаро. Комиссияш қай чанд та 1000 5 рубл мешавад. Ин кнопка перевестира меҷиқи бародар. Сум худаш автоматӣ мегзарад. Вақте ки гузашт, баъд медурем бародаро. Гузарондем. Агар гузарондем, например, шавам кутеса бародаро. Ин ами операция ин ID шад. Копировать мекунӣ, миёй ҳамҷада ин ID платёж мегӯяд. Инҷода мемонӣ. Пополнить меҷиқи худаш автоматически худаш аму депозиту туй мешавад бародаро. Чи хеле десен сайт беҳад сайти хубай бародаро. Бидуроен ҳама каса депозит кунем. Бародарҷоно ин настройкаш медуроен. Кошелёкотуна сохранен мекунем. Ин ҳоли ма пайрма сохранен мекунем. Ин пайрта ин номероша сохранен мекунем. Ва дальнейший ҳамида ҳами дальнейший вывод мекунем. Худаш автоматик вывод мегзарад. Бе ягон номер мондан агар ҷада миёш сохранен мекунем. Номери пайрта меҷа сохранен мекунем. Дальнейший худаш автоматик вывод мекунем. SPP та метонӣ, Юмани, Биткоин ҳама кошелёкотуна метонӣ, картотуна метонӣ. Ҷа пайваст кунем бародарҷоно. Ин ам буд проекти нав бародарҷоно. Бидуроен ҳама каса кор кунем. Бидуроен YouTube канали ма да бародарҷоно подписка кунем, лайка фаромӯш накунем. Дастгирии шумо пешравии мо бародаро. Боқӣ да паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. Дальнейший ай сар вивод кунишам вали як рӯз пас ё 2 рӯз пас ишонтон метавонам бародаро. Боқӣ да паноҳи Аллоҳ ҳам.